Ассалому алейкум, бародари азизи меҳрубони ман. Марҳамат, тамошо кунед кори навбати мо 1:20 бор омадаги бародари азизи меҳрубони ман. Касе ба дакори 3-5-24 занг занед. Бенед качества 10 сол гарантия, ҳама барф ворунда тобоварай. Бародари азизи меҳрубони ман, касе ба дакорай, марҳамат, муроҷиат кунед. Любой ҷои Тоҷикистон ма рафта зада метем. Хеле качеси баланд а марказ Турнукафон мебинед. Марказ Турнукафон, олами Турнукафон Душанбе. Бошен зиндаи сарбаланд бошен. Бинед чӣ хел буромдаст, баҳогузорӣ кунем бародари азизи меҳрубони ман. И ҳамаш барои шумо ай бародари азизи меҳрубони ман. Марҳамат, тамошо кунед ки ҳамин багати омадагие ки ҳоли фасад надорад, яке хона мегӯяд худай заводской чиза часпонда мондаги бародари азизи меҳрубони ман. Тамошо кунед, лайк, подписатсияро фаромӯш накунед, бо ягон комментария бепулай комментария кунед. Бошен зиндаи сар